Машировкаи 2700 солагии шаҳри Кӯлоб. Дар Машировка ма боз ба як духтари дигар ошиқ шудам. Рақсидану хандиданаш ҳеҷ гоҳ аз ёдам намеравад. Рости гап хандош дилма бурд ва ман ба ҳар роҳ хостам дилаша ёбам. Шаб хоб нарафта барояш хат навиштам. ба ғайр аз хат як расми дили хушрӯ кашидаму дар ин конверт гузоштам. Саҳар хостам хатро ба дасташ диҳам, аммо натавонистам, чунки ҳамроҳи дугонааш буд. Дуюм рӯз ҳам ҳамин хел, сеюм рӯз ҳам, чорум рӯз ҳам. Гароҷ як ҳафта ҳамин хел давом кард. Тоқатам тоқ шуда гуфтам: сар қати дугонаш мия, қати модараш мия, қати оташ мия, мада фарқ надора. Ма бояд ҳамин хата ба ҳамун духтар тиям. Саҳар рафтаму дар ҳавлии мактаб ҳамун духтара мунтазир шудам. Яке мебинам худаш тоқа омадасай. Ман хел огоҳ вақтам баландӣ кард. ҳозир хатма метиҳам, агар ҳа бага ҳама гарранӣ мешавад. лекин то чанде наздик мешуд, то чанде ваҳм аз дили ма дур намерафт. Ба сарам садҳо фикр меомад. вуруди як духтараки хушрӯ омадесай, аммо дар назари ман мисли фариштаи марг буд. ай пеши назарам гузашта рафт, ман хата додаш натонистам.